ҳар субҳи Садбарг Раҷабова, сокини 32-солаи шаҳри Душанбе, бо омода кардани ароба барои ҷамъоварии партовҳои мухталиф шурӯъ мешавад. ӯ аз ду шавҳар 4 фарзанд дорад. фарзандон аз шавҳари аввалаш мактабхонанд. ду фарзанди хурдӣ аз шавҳари дуюмро ҳамроҳ бо худ ба ароба савор карда ба ҷамъоварии партов меравад. аз шавҳари дуввум 4 моҳ пеш ҷудо шуда ва акнун рӯзгори худ ва фарзандонро бо даромад аз ҷамъоварии партов пеш мебарад. саҳар рӯзда то бачаам омадан мусика пеш хонаро мегирам, баъди кӯдакам соати 12-1 меоянд, то соатҳои чойпочо мекунам, ай соати 2-3 ай хона мебарам барои нияти кор, то соатҳои 2-12 шав, 10 шав, 8 шав, 9 шав ба ми 4 кӯдак кору фаъолият мекунам ба ми ароба. Мусулка ба хлашка сарафан ях ки клионкора ҷамъ мекунем, як мошин мекунем, да акай сарачо меспорем. Бароям чиқадар пул мегирем? Як моҳу 10 рӯз, як моҳу 20 рӯз ҷамъ мекунем, 700 сум, 770 сум амта мешавад. дар як ҳавлии иҷораи нимавайрон бо фарзандон иҷора мешинад ва 350 сомонӣ иҷора пулӣ пардохт мекунад. на шавҳари аввал ва на шавҳари дуюм барои фарзандонаш алимент пардохт намекунанд. ду фарзанд аз шавҳари аввалашро хоҳари бефарзандаш нигоҳубин мекард. хоҳараш фавтид ва маҷбур шуд фарзандонро ба тарбияи худ гирад, аммо шавҳари дуюм ба ин розӣ намешавад. шӯйдӣ мегӯем хост ки интернат дамонам. бачаи калон мегуфт ки агар ман раъята сағирахона ки биспорим ахна мекишем тра ба ҷавобгарӣ бикардшам. ба хотири ҳамаи кӯдакҳои шавҳари якум оварда гуфта ям ай занаш ҷидошидагӣ ду кӯдак дорад, ду бача дорад. хост ки ман мегам ман кӯдакума суроғ намекунам, танам суроғ накун. ба ҳамин хотир ман ҷидо шида натонистам кӯдакума интихоб кардам. Садбарг қабл аз шавҳар кардан чанд сол дар яке аз мактабҳои Душанбе муаллимаи фанни математика кор кардааст, аммо шавҳараш монеаи кораш дар мактаб мешавад. чун рӯзгорашон ба сахтӣ дучор мешавад, ҳамроҳ бо шавҳари аввал ба ҷамъоварии партов шурӯъ мекунанд. якум курси муаллима дар қабул мекунад, хотире ки саводам соз буд. муаллима кор мекунам, то рӯзои чоршанбе мактаб мерафтам, курсҳомо мехондам, ман кор мекунам, оилак мегирифтам. баъди хатми ҳамаи коллеҷ 1 сол дарс додам, баъди 1 сол соли 2012 шавҳар кардам. Садбарг партовҳоро дар ҳавлии иҷорааш ҷамъ оварда ба навъҳо ҷудо карда, баъдан ба халтаҳо бор мекунад. соҳиби манзили иҷорааш ба хотире ки дар ҳавли партов ҷамъ меорад, ба ӯ чанд рӯзи дигар муҳлат додааст ки хонаро холӣ кунад. акнун Садбарг бо 4 фарзанди ноболиғаш намедонад ба куҷо равад. дар тоҷикистон даҳҳо нафар шабеҳи сарнавишти Садбаргро доранд. ба иттилои вазорати адлияи Тоҷикистон дар соли 2021 наздики 14 000 хонавода аз ҳам пошиданд ки нисбат ба 1 соли пеш 3 000 бештар будааст. аз ин талоқҳо ҳудуди 15 000 кӯдакон нимаятӣ мондаанд. сабаби афзоиши талоқҳо дар кишварро ҳам мақомот ва ҳам рӯҳониён марбут ба мушкилоти иқтисодӣ ва маърифати пасти хонаводаҳову осон будани хонадоршавӣ нисбат ба дигар кишварҳо медонанд. اساسی پشتوانه اینا هست که معلومات تصورات درباره زن و شوهری و که زندگی شریکی یا حیاتی شریکی ندارن شروع به این کار میکنن در نتیجه ناکام میشن. و دیگری طرف مسئله این است که
چطوری که با ما مراجعت شد مشاهد ریاست فتوا و مسئله دعوایی اویلوی یعنی مسئله کمیزاتی است. раиси шӯрои уламои маркази исломӣ бар ин аст ки барои ҷилавгирӣ аз афзоиши ҷудошавии оилаҳо бояд қабл аз издивоҷ ҷавонон дар ҷое дар бораи маърифати оилавӣ ҳикмати рӯзгори зану шавҳарӣ таълим дода шаванд. ҷудошавии оилаҳо дар тоҷикистон яке аз масъалаҳои ҷиддӣ гуфта мешавад ки ба қавли мутахассисон бояд ба он таваҷҷӯҳи бештар шавад. ҳарчанд масъулони кумитаи кор бо занон борҳо таъкид намуданд ки дар доираи барномаҳои худ талош доранд аз пошхӯрии хонаводаҳо пешгирӣ намоянд, вале коршиносони мустақил фаъолияти мақомотро дар ин росто нокофӣ меҳисобанд.